салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Ба ҳаматон бародаро рӯзи саиди фитр муборак бошад. эди беҳтаринай. худованд амри ҳамата дароз кунад. дар ҳаққи морам дуогӯ бошед бародарои азиз. агар ба ягон каси шуморо хафа карда бошем, ягон гапе нито зада бошем, аз ҳаматон бахшиш бародарои азиз. ва ина мо ид кардаистем. ҳамаи ҷо дастархон 100% духтагӣ, ид аҷоиботе мошааллоҳ ҳай. як бурга бародарои азиз, ба ҳаматон ид муборак бошад. барои ҳам пешравии канали мо ядуна лайка биҷиқеё ва бародарои азиз ждат кунед баъди ид иншоаллоҳ беҳтарин наворҳо бо ҳамо гомол бозора чизе ки дар шумо маҳқулай мо мерем ба навор мегирем, иншоаллоҳ пешкаш шумо мекунем. фақат шумо дар ҳаққи мо дуо кунед бародарои азиз. ҳам ядуна лайка дареғ надоре, биҷиқеям лайка ва видеои моро падилица кунед. аз шумо ҳамиқа дастгирӣ бародаро иншоаллоҳ баъди ҳами ид ҷое ки маҳқулай мо мерем ба навор мегирем, пешкаш шумо мекунем. худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. ба ҳаматон як бургас рӯзи саиди фитр муборак.